салом алайкум бардори азиз. Се сар индики фурӯшӣ да тамодая таннар индикои калон калон асунаи модош ай баҳори тухмда мегалта нарш биҳад калон ай росигам ҳам қанда гирфта фурӯхтум ихели калоншо наондесам камта харобтар аю неки биҳад бузбала почадур ай имрӯза числа 15 ноябр 2025 номраро мемонам марҳамат занг бизанед адреси шаҳри Қирған дастафка ҳастай дастафкам нагорноя нархи калонш 500 сом инай сирхи майда 300 сом ана сияш 200 сом арзонтар мешава бо дастгириро фаромӯш накунед дастгирии шумо пешравӣ канал бардори азиз дастгиритон беҳад сусидистай аз шумо хоҳиш ятаи лайк подписка фаромӯш накунед ина хушро тамошо кунед ба харидоро кунед чанд кас ҳамин индикои сирх сурух карда буд тамошош кунед махқул бошо марҳамат занг бизанед ягон ҷои безеб омада бахшиш зиёд бо фикрҳои шумо дар комментария тамошо кунед шамаи пеш мегирам бо 3 дона кафтар аст амира давом видеоро мемонам тамошо кунед